ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. мо шумоёни азизро ба намоиши навбатии шифохонаи табиат хайрамақдам мегӯем ва имрӯз мо ба шумоёни азиз оиди муфтхӯрон ки боиси пайдо гаштани бисёр бемориҳои организмҳо мегарданд ба таври мухтасар маълумот медиҳем ва дар масъалаи муолиҷаи онҳо аз кадом растаниҳои шифобахш истифода бурдани шумоёнро ба шумоён маслиҳат медиҳем. чун ҳар вақта ман ба таври мухтасар бошад ҳам нисбати муфтхӯрон ба шумо камтар маълумот пешниҳод мекунам. муфтхӯрон ё ки дар забони тиббиёт онҳоро гилминтҳо меноманд, ин номи умумии кирмҳои муфтхӯр мебошанд ки дар организми одам ва ё ҳайвонот зиндагонӣ ба сар мебаранд, давраҳои гуногуни тараққиёти худро аз сар мегузаронанд ва боиси пайдо гаштани баъзе бемориҳои организми соҳиб мегарданд. бояд қайд кунам ки мувофиқи маълумоти ташкилоти байналхалқии тандурустӣ зиёда аз 50% аҳолии кураи замин гирифтори ин бемориҳо мебошад ва дар мамлакатҳое ки аз нуқтаи назари иқтисодӣ тараққиёташон нисбатан суст буда ҳолати санитарии онҳо ба талаботи санитарӣ на он қадар ҷавобгӯ мебошанд, ин фоизи бемориҳо боз ҳам баландтар мебошад ва аз ҳамин сабаб ба хулоса омадан мумкин аст ки вазъияти иқтисодӣ ва санитарии гигиенӣ дар пайдо гаштан ва кам намудани ин беморӣ хело роли муҳимро мебозад. ба таври мухтасар мегӯям ки ҳамаи муфтхӯрон ба се гурӯҳи калон ҷудо мешаванд ва онҳо кирмҳои лентавӣ, кирмҳои гирд ва кирмҳои макканда мебошанд. дар давраи ҳаёти худ онҳо дар организми инсон дар ҳамаи узвҳо ва хуни одамизод гардиш намуда давраҳои гуногуни ҳаёти худро сар мегузаронанд ва ҳангоми аз организм берун гаштан фазаи дигари ҳаёти худро ба сар гузаронида дар ҳолати бори навбатӣ ба организми инсон ва ё ҳайвонот афзиданашон боз ҳаёти нави худро эҳё мекунанд. бояд гӯям ки манбаи асосии пайдо гаштани бемориҳои муфтхӯрон ин шахси бемор мебошад ва аз ҳамин сабаб агар дар ягон оила ягон шахси гирифтори ҳамин муфтхӯронро дарёфт кунанд, бисёр хуб мешуд ки агар ҳамаи аъзоёни ин оиларо аз ин беморӣ муолиҷа кунанд, чунки бисёр шахсон аломатҳои ин бемориро аз сар намегузаронанд, вале организми онҳо ҳамчун инкубатор барои ҳамон муфтхӯрон як ҷои зист мегардад ва ҳангоми робитаи оилавӣ онҳо сабабгори гирифтори бемории муфтхӯрони дигар аъзоёни оила шуда метавонанд. асосан ба ин беморӣ кӯдакон ва наврасон гирифтор мешаванд ва ин беморӣ чун дигар бемориҳо аломатҳои ба худ хосро дорад. пеш аз ҳама ҳангоми ба муфтхӯрон гирифтор гаштан дар кӯдакон хориши мақад ва бинӣ ба миён меояд. дигар аломатҳои пайдо шудани ин беморӣ ин реаксияҳои аллергикӣ, сулфаҳои бесабаб, пайдо гаштани қабзияти дурудароз, коҳиши тараққиёти ҷисмонӣ ва маънавӣ мебошад. нисбати иштиҳо ҳаминро бояд гӯем ки бачаҳои гирифтори ин бемориҳо иштиҳои хуб надоранд ва онҳо хӯроки маззаи шириндоштаро бештар афзал дошта хӯрокҳои равғанин, зирбонида ва дигар намуди хӯрокҳоро на он қадар меписанданд. онҳо ҳангоми гирифтор гаштан ба муфтхӯрон бисёр кӯдакон бесабаб асабоният мекарданд. ягон масъалаи ночизро баҳона намуда ҷаҳл мекунанд, хӯрок намехӯранд ва ин яке аз аломатҳои хело хоси ин беморӣ мебошад. дар натиҷаи таъсири муфтхӯрон дар организми одамизод камхунӣ ба миён меояд. ҳангоми ба муфтхӯрони макканда гирифтор гаштан, ҳангоми гурусна шудани ин бачаҳо дар онҳо дар гирди нофи онҳо ҳисси дард пайдо мешавад ва пас аз истеъмоли хӯрок ин ҳисси дард бартараф мегардад ки ҳамин ҳам яке аз роҳҳои муайян намудани гирифтори бачаҳо ба муфтхӯрон мебошад. бачаҳое ки ба ин бемориҳо гирифтор гаштанд, ҳангоми хобидан хобашон ноором мебошад, луоби даҳонашон ҷорӣ мегардад ва соиши дандони онҳо ба миён меояд. ва бояд гӯям ки
барои пешгирӣ намудани пайдоиш ва муолиҷаи ин бемориҳо мо бояд аз хурдӣ ба бачагон нормаҳои санитарӣ гигиениро бояд ки мо нағз омӯзонем. Гигиенияи шахсӣ дар пайдо гаштан ва муолиҷаи муфтхӯрон хеле роли муҳимро мебозад. Масъалаи дигар ин нисбати шустушӯй ва нигоҳ доштани либоси тагии бачагони бемор мебошад. Бисёр хуб мешуд агар ҳангоми ба ҳамин беморӣ гирифтор шудани бачаҳо ба модарон мо чунин тавсия медодем ки либоси таги онҳоро пас аз ҷомашӯӣ намудан пеш аз истифодаи навбатӣ чаппа намуда ҳамон ҷое ки ба сурохии мақъад мансуб аст бо дарзмоли гарм дарзмол намоянд, чунки температураи баланди дарзмол тухмҳое ки дар ҳамон сару либос боқӣ мемонад ва ҳангоми шустан онҳо хосияти худро гум намекунанд, бартараф месозанд. Дигар манбаи пайдоиши муфтхӯрон ин маҳсулоти ҳайвонӣ мебошад. Яъне бо воситаи гӯшти ҳайвонот ва паррандаҳо низ баъзе намуди ин муфтхӯрон ба организми инсон ворид мешавад ва аз ҳамин сабаб ба тарзи кофӣ пухтани гӯшти парранда ва ҳайвонот тавсия дода мешавад. Дигар манбаи пайдоиши муфтхӯрон ин мева ва сабзавот мебошад. Чӣ тавре ки ман болотар гуфтам, дар яке аз фазаҳои тараққиёти худ онҳо пас аз организми инсон хориҷ гаштан дар хок ҷой мегиранд ва ҳангоми истеъмоли сабзавот ва меваҳое ки ба таври кофӣ шуста нашудаанд, онҳо боз эҳтимолияти ба организм ворид гаштанашон баланд мешавад. Ва аз ҳамин сабаб мо бисёр тавсия медодем ки пеш аз истеъмол мева ва сабзавотҳое ки мо истифода мебарем ба тарзи кофӣ бояд шуста шаванд. барои муайян намудани ҷой доштани муфтхӯрон дар организм боз ташхисҳои муайян гузаронида мешавад. нисбати гузарондани ташхис ман бояд ба шумо як чизи бисёр нозукро маслиҳат диҳам ки пас аз организми одамизод ихроҷ гаштани ахлот дар давоми 25-30 дақиқа мо бояд ин ташхиси микробиологиро гузаронем. Дар ҳолати вақти бисёр гузаронидан пас аз хориҷ гаштани охлот эҳтимолияти натиҷаи дурусти ташхис хело паст мегардад ва баъзе ҳолатҳо мешаванд ки бегоҳиҳо пас аз ахлот намудани бачаҳо мо ҳамон охлотро гирифта мемонем ва пагоҳӣ бурда месупорем. дар ин ҳолатҳо дақиқии натиҷаи ташхисҳо хело паст мебошад. дигар масъалаи нозук ин дар он иборат аст ки онҳо дар давраҳои муайяни асаргузаронии ҳаёти худро доранд ва барои муайян намудани дақиқ муайян намудани ҷой доштани муфтхӯрон мо бояд нағз мешуд агар дар давоми якчанд рӯз паси ҳам ҳамин ташхисҳоро гузаронем ва дар яке аз ҳамин ташхисҳо ҷой доштани муфтхӯрон ба мо муайян мегардад. бояд ҳаминро қайд кунам ки муфтхӯрон дар организми одамизод пас аз афзоиш ёфтанашон тухм мегузоранд ва ҳангоми ба шароити сахт афтидан дар вориди организм ва ё дар берун аз он дар шароити табиӣ онҳо спораро ташкил медиҳанд ва ба худ як қабати ҳимоявиро месозанд ва дар ҳамин ҳолати ҳимоявӣ онҳо метавонанд якчанд вақти дурудароз дар шароити консерватсия бошанд ва ҳангоми пайдо гаштани шароити мусоид онҳо боз ҳаёти худро давом медиҳанд. ва аз ҳамин сабаб гумроҳии бисёр падару модарон дар он аст ки ҳангоми муолиҷаи муфтхӯрон онҳо пас аз муолиҷаи аввалин вақте ки натиҷаҳои назаррас ба чашм мерасад онҳо муолиҷаро қатъ менамоянд. лекин ҳаминро онҳо пайхас намекунанд ки дар организми одамизод боз тухми ҳамон муфтхӯрон боқӣ мондааст ва пас аз вақти муайян аз ҳамон тухми онҳо ва ё спораи онҳо боз фазаи нави онҳо ба миён омада боз гӯдак гирифтори ҳамин беморӣ мегардад ва аз ҳамин сабаб бисёр хуб мешуд ҳангоми муолиҷаи муфтхӯрон мо ҳамин муолиҷаро якчанд маротиба такрор кунем. баъзе намуди муфтхӯрон ҳастанд ки онҳо дар организми одамизод мигратсия мекунанд, яъне аз як узв ба узви дигар мегузаранд. ин намояндаи яке аз паҳн гардидани онҳо ин карликови цепен мебошад. дар ин ҳолатҳо якчанд маротиба асари нав гузарондани муолиҷа ин шароити хело ҳатмии муолиҷаи ин бемориҳо мебошад.
таҷрибаи кории гурӯҳи шӯъбаи гиёҳдармонии беморхонаи марказии шаҳри Исфара ки ман дар он ҷо фаъолият дорам онро нишон дод ки ҳангоми муолиҷаи муфтхӯрон мо бисёр хуб мешуд агар аз ду намуди доруворӣ истифода барем. Яке намуди онҳо ин дамобаи исҳоловар ва намуди дигари он дамобаи киҷарон мебошад. Барои чӣ? фоизи бисёр баланди кӯдаконе ки гирифтори муфтхӯрон мебошанд онҳо қабзият доранд ва барои муолиҷа намудани муфтхӯрон аввал мо қабзиятро бояд бартараф кунем то ки муфтхӯроне ки дар зери таъсири доруҳои мо талаф мегарданд онҳо бояд дар вақти муайян бояд ки ихроҷ гардонида шаванд ва ҳангоми камтар фаъол намудани ҳаракати рӯдаҳо ва бартараф намудани қабзият ин амалиётро мо бо хубӣ натиҷаи хубро ба даст оварда метавонем. Барои ҳамин ман ба шумоён тамошобинони иззатманд чунин гиёҳҳои шифобахшро тавсия медиҳам ки мо аз онҳо дар тӯли якчанд сол бо натиҷаҳои хеле хуб истифода бурда истодаем ва агар лозим донед шумо метавонед номи онҳоро хатнавис кунед ва истифода баред. Инак чӣ хеле ки ман гуфтам мо аз ду намуди дамоба истифода мебарем. Якум дамоба ин дамобаи исҳоловар. Барои ин мо чунин омехтаи растинаро пешниҳод мекунем. Барои тайёр намудани дамобаи исҳоловар мо бояд 15 грамм барги сано, листья сенны, 15 грамм алафи укроп, шибит, 15 грамм риши ҷувори мака, кукурузные рыльца, 10 грамм меваи арпа бодиён, плади аниса, 15 грамм алафи зарпоша, пижма ва 10 грамм алафи чойкаҳак, зверобойро гирифта ки куллан 80 граммро тартиб медиҳад. ҳамаи онҳоро омехта намуда бо миқдори муайян реза менамоем ва дар зарфи сарпӯшдори сирдор ҷой дода ба ин миқдор мо тахминан 1 литр оби хунуқро илова мекунем ва пас аз омехта намудан дар алоби паст то ба ҷӯшиш омадани ин омехта гарм мекунем ва ҳангоме ки ин омехта ба ҷӯшиш меояд дар давоми 5-10 дақиқа онро ҷӯшонида сипас оташро хомӯш мекунем ва дар ҳолати дам 15-20 дақиқа нигоҳ медорем ва пас аз он полоронида тарзи истеъмолашро ман ба таври иловагӣ ҳозир мегӯям. Дигар дамобае ки мо бояд новобаста барои бартараф намудани муфтхӯрон истифода барем ин дамобаи киҷарон мебошад. барои тайёр намудани дамобаи киҷарон мо омӯхтаи алафҳои зеринро пешниҳод мекунем. барои ин шумо бояд 20 грамм алафи тахач, палин горкая. дар ҳамин ҷо ман ҳаминро қайд мекунам ки мо бояд ки ҳатман ҳамин намуди тунди ҳамин тахачро гирем, чунки тахач дар шароити Тоҷикистон якчанд намудҳо дорад ва маҳз тахачи талх хеле хосияти хуби бартараф намудани муфтхӯронро дорад. чӣ хеле ки гуфтам мо 20 грамм алафи тахач, 20 грамм алафи пудина, мята перечная, 20 грамм алафи қоқутӣ, 20 грамм алафи зарпоша, 30 грамм пӯсти анор ва 10 грамм решаи андуз дивисилро гирифта ки куллан 180 граммро тартиб медиҳад. нағз омехта мекунем, бо миқдори лозимӣ реза менамоем ва дар зарфи чӣ хеле ки дар боло ман қайд намудам ҳамин тарз дамоба тайёр мекунем ва тарзи истеъмоли ин ду дамоба чунин аст. мо рӯзи аввал ба кӯдаки бемор фақат дамобаи исҳоловарро медиҳем, чунки аввал мо бояд қабзиятро бартараф намуда ихроҷи охлоти онро аз организм фаъол намоем. барои ин ман пешниҳод мекунам ки пеш аз нонушта ва пеш аз хӯроки нисфирӯзӣ 50 мл аз ҳамин дамобаи исҳоловар кӯдак бояд истеъмол кунад. аз рӯзи дуюм, сеюм, чорум, панҷум ва шашум дар давоми 5 рӯз аз ҳар дуи намуди ин дамобаҳо истифода мебарем. дамобаи исҳоловарро мо фақат пагоҳӣ тавсия медиҳем ва дамобаи киҷаронро бошад дар як рӯз 3 маротиба пеш аз нонушта, пеш аз хӯроки нисфирӯзӣ ва пеш аз хӯроки шом дар ҳолати гарм тавсия медиҳем. ва рӯзи ҳафтум, рӯзи охирин мо
боз пеш аз нонушта ва пеш аз хӯроки нисфрӯзӣ 2 маротиба дамобаи исҳоловарро тавсия медиҳем, то ки бори дигар он че ки дар рӯдаҳои рост боқӣ мондааст, мо ихроҷи онро фаъол намуда, организмро аз боқимондаи муфтхӯроне ки аллакай бартараф гардиданд фаъол намоем. ин марҳилаи якуми муолиҷа мебошад. дар давоми ин марҳилаи якум кӯдакони бемор бояд аз истеъмоли хӯроки равғанин ва шириниҳои бисёр худдорӣ кунанд, чунки ҳангоми аз чунин хӯрокҳо худдорӣ намудани кӯдакон таъсири дорувориҳои мо хело қувватнок мегардад. пас аз ин дар давоми 10-15 рӯз мо ба кӯдакон хӯроки пурқувватро тавсия медиҳем. барои чӣ? то ки аз ҳамон тухм ва спорҳое ки дар организм боқӣ мондааст, аз ҳамон муфтхӯрон дар ҳамин давра пас аз истеъмоли хӯроки пурқувват ба онҳо замина пайдо мегардад ки онҳо аз сари нав иҳьё гарданд ва дар давоми 10-15 рӯз аз онҳо боз кирмҳои нав пайдо мешавад. ва чӣ тавре ки мо дар давоми марҳилаи якум дар давоми 1 ҳафта бо 2 намуди дамоба муолиҷа намудем ин кӯдаконро ва пас аз 10-15 рӯзи истеъмоли хӯроки пурқувват дар он ҳолат ки тухм ва спораи муфтхӯрон иҳьё мегарданд ва то ба балоғат расида тухм мондани онҳо мо бори дигар марҳилаи якумро такрор мекунем ва дар ин ҳолат мо натиҷаи хело хубро ба даст меорем. таҷрибаи кории мо нишон дод ки муолиҷаи муфтхӯрон бо усуле ки ман ба шумоён пешниҳод намудам хело натиҷаҳои назаррас ва дилхоҳро ба даст овард. ва чизи дигаре ки ман нисбати ин муолиҷа қайд менамудам, ин дар нисбати парҳез гуфтам сабр, яъне бисёр шахсон бемориро дар давраи дурудароз ба даст меоранд ва гумон мекунанд ки дар як вақти муайян, дар як вақти кам натиҷаи дилхоҳро ба даст оранд. лекин таҷрибаҳо нишон дода истодааст ки то як вақти муайян мо бо беморӣ мубориза набарем ва онро муолиҷа нанамоем, натиҷаи хубро ба даст овардан имкон нопазир мебошад. ин буд он масъалаҳое ки нисбати муолиҷаи муфтхӯрон мо ба шумо пешниҳод намудани будем. ба ҳамаи шумоён тани сиҳат, хотири ҷамъ, хонуободӣ таманно намуда бо шумоён то намоишҳои оянда хайр бод мегӯем. саломат бошед.